ҷавонҳое ки бо дасти худро ҳаром мекунанд, яъне ки худризоӣ, барои боз ҳам фаҳмиши онҳо суха мезананд. ва аз ҳамин ҷавонҳо хоҳиш ҳамин аст, ки наворо бо диққат то охир хуб гӯш кунанд ва аз ҳамаи занҳо, апаҳо, хоҳарҳо хоҳиш мекунем, ки ин наворо тамошо накунанд, зеро имрӯз дар бораи мардон суҳбат мекунем ва зарарҳои ӯ, чӣ қадар зарарҳо дар зиндагии мардон ва баъд аз оиладор шудан дорад, бар шумо маълумот медиҳем. касоне ки суол доранд, метавонанд бо тариқи инстаграми мо бар мо паёмак фиристанд, то ин ки ба суолҳои хеш то ҳадди имкон ҷавоб гиранд. ва аз ҷавонҳое ки ҳоло оиладор нашудаанду даст ба ин кор мезанад, хоҳиш мекунем, ки гӯш кунанд ва огоҳ бошанд. ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умар. ҷавонҳое ки шароити оиладор шуданро надоранд, чӣ бояд кунанд? дар ҳадисе паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаанд: эй мардоне ки ба балоғат расидаед, агар имконият дошта бошед оиладор шавед, зан гиред. яъне барои ҷавонҳои безан барои даст ба корҳои ҳаром назадан оиладор шуданро таъин карданд. дар ҳамин вақт як ҷавон аз ҷояш хеста гуфт: шахсоне ки имкон надорад, яъне барои оиладор шудан ҷавонҳое ки шароит надоранд, онҳо чӣ кор кунанд? паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷавоб доданд: барои оиладор шудан ҷавонҳое ки шароит надоранд, рӯза гиранд. гуфтанд: албатта шахсе ки рӯза медорад, шаҳваташ паст мешавад. агар шахсе аз бомдод то шом чизе нахӯрад, ба фикри ӯ зино ё чизҳои фаҳш намеояд. ин дар тиббиёт ҳам тасдиқ карда шудааст. боз паёмбарамон дар ҳадисе чунин гуфтаанд: пеш аз қиёмат зино зиёд мешавад. одамон дар қади кӯчаҳо зино мекунанд, мисле ки ҳайвонҳо ба якдигар мепаранд. дар натиҷа касалиҳо пайдо мешавад, ки шифо ёфта намешавад. албатта дӯстони азиз, дар бораи зино ва касалие пайдо мешавад, ки 100% ӯ дигар шифо надорад. яъне ин касалие ҳаст, ки спид ном дорад. ҳар як зану марде ба ин кор даст мезанад, яъне ҳамин касалии спидро баҳри худ мекунад, дар ҷисми худ ҷо мекардонад, албатта ӯ дигар чорае аз ин дард халос шуданро надорад. ин ҳам як далеле ҳаст, ки оқибати бад ва даст ба корҳои ҳаром задан ва оқибати бадтарини зино бо ҳамин бемории спид дучор шудани он шахсое ҳаст, ки дигар шифо ёфтани онҳо ғайриимкон аст. ҳамаи мо медонем, ки марду зане ки ба бемории спид гирифтор мешавад, дигар онҳо ҳеҷ гоҳ мисли пештара саломатии худро дошта наметавонанд. фаромӯш накунед, ҷавонҳое ки ҷавон ҳастед, оиладор нашудаед ва зиёд худризоӣ мекунед, ин оқибати баде дорад, ки ҳангоме ки шумо зиёд ин корро кардан, ҳамон рангҳои мардонагӣ аллакай суст мешавад ва шумо зиёд бо баъди оиладор шудан бо зани худ дигар алоқаи ҷинсӣ карда наметавонед. сабаб ҳамин аст, ки аллакай шумо аз ҷавонӣ ба ин кор даст задед, ба ҳамон рангҳоро паҳн кардед ва алоқаи ҷинсӣ кардан дуру дароз намешавад. аз ҳамин сабаб даст ба ин кор назанед ва ҷавонҳое ки шароит доред зан гиред ва аз ин кори бад дур бошед. ва аз ин беморие, ки баъзе ҷавонҳо аз дигар занҳо ба худ мегиранд ва занҳо аз дигар мардҳо ба худ мегиранд. оқибати кори ҳаром ҳамин аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.